Санаи 3 январи соли ҷорӣ сарояндаи маъруфи тоҷик Эркин Одинаев ба овозхони кӯчагӣ Аббоси Ревадӣ рубоб тӯҳфа намуд. Санаи 10 март вақте бобоҷони Амонло сарояндаи дигари тоҷик ба Аббоси Ревадӣ шиму костюми нав ҳадя кард, аз рубоби додаи Эркин Одинаев шикоят кард. рубоб маззаш не чотта. Я рубоби детский вардод ман бабин. ва аз бобоҷон дархост намуд ки ба ӯ рубоби беҳтаре ҳадя намояд. шумо гуфтед ки як рубоб варам, як рубоб ман ба ягон нағз шовардед, ман шумо як доине ки нағз кунам. ин ҳам дар ҳолест ки Одинаев ҳангоми ҳадияи рубоб таъкид кард ки беҳтарашро меорад. حالا با این زور شما خدا آوارده میتیم این نقصش آورده میتیم Эркин Одинаев дар саҳифаи расмии худ гуфтаҳои Аббоси Ревадиро чунин шарҳ додааст. ман хафа намешавам акои Аббосба. беҳтарин инсон ин кас. он чизе ман додам шона аз меҳр буд, на чизи дигарон буд. он чизе ки худам интихоб кардам. аки Аббос рубоби мана дида назарашон нагирифт ин рубоба. хай ҳеҷ гап не. ҳоло аз ин зӯраша гирифта метиҳам шона. иншоаллоҳ. ба хотири рушди канал обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш насозед.